ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон. Имрӯз дар барнома Роналдо дар бораи ояндаи худ гап зад. Реал мехоҳад бо Куртуа ҷудо шавад. Манчестер Юнайтед барои ҳамлагари Лейпциг бо Ливерпул рақобат мебандад ва дигар хабарҳо дар видеои имрӯза. Ҳамада тамошои хуб, рафтем. ба гуфтаи хабари Спорт Билд, ҳамлагари Лейпциг Тимо Вернер метавонад дастаашро тобистони оянда тарк кунад. Ба бозигари 23 солаи тими олмон ҳавасманд аст Манчестер Юнайтед, вале бо сурхон тайёранд барои ба даст овардани бозигар бо Ливерпул ва Бавария рақобат бандад. Хабар аст ки шаҳрномаи Вернерро метавонанд бо нархи 65 миллион евро харанд. Ба ҳамин миқдор пул бозҳои Лейпциг Вернерро баҳо медиҳанд. Дар ин сезон дар Бундеслига Вернер 6 бозӣ гузаронда 5 гол задааст. Барои ҳамин то ҳозира топ дастаҳо мехоҳанд уро харанд. Дӯстон, ин видео бо ёрии AdinXBet сохта шудааст. Агар AdinX намебуд, ин видеоро тайёр намешуд. Барои ҳамин агар хоҳед хабарҳо дар бораи футбол тез барояд, дар ссилкаи комментария будагӣ дар омада регистратсия кунед ва бо промокоди TouchFood соҳиби 6,500 рубл шавед. Аз шумо даромадан аз мо ва пеш рафтан. Пешакӣ раҳмат. Мегузарем ба хабари дигарӣ. Хавбеки Аякс Дони Ван де Бек метавонад дар трансфери зимистона бозингари Реал Мадрид шавад. Ба хабари портал Goal.com, дастаи шона аз бозие ки аз аввали сезон бозингари голландӣ нишон дода истодааст дар ҳайрат аст ва нақша дорад ки ӯро дар моҳи январ харад. Скаутҳои Реал дар бозии Валенсия ва Аякс дар Лигаи Чемпионҳо иштирок намуданд ки Ван де Бек дар он бозӣ 1 голу 1 паси головар дод. Аммо боз ҳамин сомона қайд мекунад ки худ бозингар намехоҳад дар байни сезон Аяксро тарк кунад. Бозингари голландӣ мехоҳад пурра сезонро дар Аякс гузаронад ва баъдан тобисон фикри ояндаи худро кунад. Дар ин маврид сомонаи Марка менависад ки Реал дар трансфери зимистона ба 3 бозингар нишона гирифтааст. Дар ин рӯйхат афтод Кристиан Эриксен аз Тоттенхем, Дони Ван де Бек аз Аякс ва Эдуардо Камевинга аз Рен. Мақолаи мадридии Марка менависад ки дарвозабони Милан Ҷан Луиҷи Донарума пешниҳоди шартнома дарозкунии дастаро рад кард, нигоҳ накарда ба оне ки маоширо баланд карданд то 6 миллион евро дар 1 сол. Шартҳои шартномаи нав ба агенти бозингар Мино Райола маъқул нашуд. Бале, боз Мино Райола. Шартномаи дарвозабон бо Милан то соли 2021 мебошад. Лекин сомонаи интернетии Дон Балон қайд мекунад ки Донарума ҳамаи пешниҳодҳои Миланро рад кард аз сабабе ки намехоҳад дар ин даста бозӣ кунад ки ғолиби трофеҳо наметавонад ва дар Лигаи Чемпионҳо ҳам бозӣ намекунад. Дар синни 20 солагиаш дарвозабони Италия мехоҳад дар топ даста бозӣ кунад. Барои ҳамин ба ӯ нигоҳ доранд Париж Сен-Жермен, Бавария, Тоттенхем ва на он қадар пеш боз Реал Мадрид. Флорентино Перес мехоҳад Донарумаро ба ивази Тибо Куртуа харад ки ҳам роҳбарият, мухлисон ва як хел бозингарони Реал аз бозии Куртуа қаноатманд нестанд. Тобистони оянда Перес тайёр барои Донарума пул ҷудо кунад ва Куртуаро фурӯшад. Мегузарем ба хабари муҳими имрӯза. Криштиану Роналдо дар бораи ояндаи худ гап зад. Ман девона нестам. Ҳаёти ман на танҳо тренировка мебошад. Ман тренировка мекунам то ин ки пешсаф бошам. Ман футболро ба хотири мухлисон бозӣ мекунам, ба он нафароне ки Криштиану Роналдоро дӯст медоранд. Сину сол дар ин ҷо дахолат надорад. Гап дар дигар чиз аст. 5 соли охир мешавад ки ба ман зиндагӣ аз футбол берун мақбул шуд. Барои ҳамин намедонам дар оянда чӣ мешавад. Ман намехоҳам ба ягон кас монанд бошам. Бояд ҳамавақт инсон ба худаш бошад. Лекин ман ҳамавақт рафтори хубро аз дигарон меомӯзам. ин на танҳо ба футбол алоқамандӣ дорад, балки ба дигар намуди варзиш. Варзишгарони номӣ танҳо як этика доранду халос, гуфт Роналдо. Бародаро, дар комментария бо хэштег нависен Роналдо аз футбол нарав, агар хоҳӣ ки ӯ як чанд соли дигар бозӣ кунад ва ҳатман лайк монед. Дӯстон, ин буд видеои имрӯза. Футболро дӯст доред, дар канали Фут бародарон обуна шуда моро дастгирӣ кунед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.